ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. умед дорам ки имрӯзаи видеои мо писандтон мегардад. ҳозир барои шумо мехоҳам ламиражора нишон диҳам. Дар динанги видео нишон дода будам камтарак буд ва навистан ки пурратар ламиражора нишон диҳед. аз ҳамин сабаб ҳозир пешниҳоди шумо мегардад намхе новинка материалҳои ламираж якум сортай сангошонам хичунам 190 сомонай намхе сангаш. дӯстони азиз, ҳангоме ки харидорӣ мекунед ҳамчишам аҳамиятиет ки санги дизайнерски ду намуд мешавад, санги калон ва санги майда. санги калонаш арзонай ҳамаҷода, санге ки беҳад майдаи хушрӯзадагиай ӯ сангаш камака қиматтаракай. хулас анами намудаш 190 сомон. дигар хел ламиражҳо ҳастай. ҳозир ман нишон медиҳам дигар намуд ламиражҳое ки сангҳои майда доранд аз 170 то 180 сомонай нархшон. ина бинед беҳад хушрӯ 180 сомон ами намудаш санги майдашкати худаш ира корейский ламираж меган. ваяй таҳташ тозаяй ламиража паташ хушрӯай бори новинка. агар дар кор бошад нависед, мо доставка дорем. ҳозир бо дигар хелошам нишон медиҳам. сангошон чӣ хушрӯзадагиай. анаминҷа ҳамаш санги майдаш 170-180 сомонай 3 метраш ламиражҳои тоза якум сорт. дӯстони азиз, ҳамиша ба назар бигиред. ина бинед, инаи ваё будан, дар ёд дошта бошед. шолкои 200 чанд сума буд инами намудош. ҳозир бо нусхаҳои ламиражаш омадай. агар барои шумо ламиражҳое ки санги калон доранд 150 сомон 160 сомонай дизайнерские ки санги калон дора, метавонед ки заказ кунед, дархост кунед, пайдо мекунем 150-160 сомон ҳами гуло. мисол агар санги калонш хоҳед. як бори дигар аз дур пурратар мехоҳам барои шумо нишон диҳам иборора. анаи нусхаи итальянски комбахтай ламиражаи нусхаи итальянски комбахт 180 сомон. аз 150 сомона 160 сомонашам ҳастай. уҷа сангаш бо дигар хелай. материал ҳамаи материалай, вале аз рӯи сангошон нархошон фарқ мекунад. як чиз дигар дар хотиртон овардан мехоҳам ки ин видеора ма аз корвон аз тарафи пажарка нулевой дарвоза якум ряд 319 контейнер ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед бемалол биёед, касоне ки мисол дар тоҷикистон ҳастай, омада хутун бо аз наздик ҳамаи анами материалҳое ки ман нишон додистам аз наздик бинед. савдогар бисёр муомилаи хуб дорад, кайтон суҳбат мекунад, арзон мекунад ва пешниҳоди шумо мегардонад. сангошон сангҳои тозаи, мисол баъзан бисёр хема видео мекунам, медонам ки материалҳоро баъзан дизайнерски гуфта мефурӯшанд ё ки намхе санги майда задагиан. вақте ҳангоми аз наздик мебинӣ 5 сум арзонай ё 10 сум арзонай, вале чун аз наздик мебинед ҳами сангҳои майдашон камакак дуртар истодагиай, аллакай вай мешава, арзон бояд боша. хулас нигоҳ кунед, энаиам фасон 180 сомон. ваяй сангошон тозаяй, ламиражшам ламиражи фасонай. анаи намудобо ҳастай новинко 170-160. ина бинед чӣ хеле ки гуфтам. дӯстони азиз, агар шумо дар мисол ламиражи 150-160 сомона дар кор боша, нависед ҳами гуло мисол ҳама хеле ки сангаш ваяй калонтарак, санги дизайнаш калонтаракай, санги майда кати нестай. инаи материал беҳад махдумда маъқул шуд, хушрӯ метова. баъд ҳаст бо наимхе евростило, иноям нархошон амхе 170-180 агар санги майда боша. иҷаза дӯстони азиз, ламираж комбахто буд. агар дар хотир дошта бошед, дар як видеом як ҷои дига видео карда будам, қиматтарак буд. ҳозир ҳамин дукони 319 да овардиан ду намудаш сабзу намхе вай ҷигарӣ меганамиш. нархаш 230 сомонӣ, нархи 3 метраш. бовар кунед бозор да 250 кам наметиҳанд амира оптамша. ҳозир иҷа 230 сомон. ина бо ламираж 180 сомон
170-180 сомонӣ. на марҳамат нигоҳ кунед. санги беҳад майда задагиай. монтаж кардистам дертар биёед. сангошон тоза. иям комбахтияй. ин тараф қафои ами ламиражора бинед ҳамаш паплинан. паплинои дубайст ки агар хоҳед метавонед нависед, доставка ҳастай. иҷада бо якчандтаи дига ламиражояй новинко глошон аз анами чанд ранг дора. инорам хостум барои шумо нишон дидим. 170 сомонӣ санги майдаш. тамошобинони азиз, мо тавассути почта ба шумо равон мекунем. агар касе ки мисол мехоҳад ки ба Русия доставка кунем, мо ба почта равон мекунем ки қариб аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса ва нархи 10 кило бор 370 сомонай. ман дар дигар видео ҳам гуфтагӣ будам ва боз ҳам такрор мекунам ки Россия ҳамаи шаҳрҳош як нархай. мисол кадом шаҳреш ки шумо заказ мекунед, анами 10 кило бор 370 сомонай ва дар муддати аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта ба дасти шумо мераса. хулоса намин буд видеои имрӯзаи мо барои овозонбахшиш. ҳамин ки камак нақстар шид бо видеои нав ба нав барои шумо ба навор гирифта пешниҳод мегардум. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр.